ассалому алайкум дӯстони азиз, апа ва хӯракҳои ширини ма, модарони бениҳоят меҳрубон, ҳама каса хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки сеҳат саломат ҳастед. имрӯза видеои мо бошад ҳамхел тарзи тайёр кардани ҳам ширинӣ, ҳам хӯриш. Бигем ки ин видеои мо универсал намешавад. Ҳамаи чӣ дар ин видеои мо дида метавонед. ин рӯзанавор монда якум шириние ки мо ҳозир тайёр кардастем, ин ширинии вупи пай аст. Дар рафти видео ҳамаша шумо дида метавонед. Боз трайфл тайёр мекунем, салат тайёр мекунем. хулоса ки дар ин видео хеле чизо тамошо мекунем, барое ки ман телефон як вақт нигоҳ мекунам, як дунё пухтупазо истодагиай. Барои ҳамин барои удалит карданаш бояд ки дар канал монам, баъд удалит кунам. Чӣ хеле ки ҳамаи шумо медонед, мо рецепти вупи пая дар канал дорем. Дар ин ҷарам ки боша шурӯъ карда нишон додастам, лекин ҳамон грамму чизоша нанавистагиам духтаро ай кадом сабаб ки дар канали ман ҳаст. Кадоме ки агар дар канали мо меҳмон бошен, нав омадагӣ бошен, ҳамин видеоро нигоҳ кунед. Дар рӯи ҳамин видео сурати ҳамон вупи пай шумо хоҳен ё ки трайфл хоҳен ё салато хоҳен, сураташ калон карда нишон додагиаст дар рӯи ҳамин видео. Баъд дохил ки мешавед, ҳама намуди рецептҳо дар канали мо дида метавонед. дар ин ҷарам ки бошад нигаҳ кунед, ҳамаша шурӯъ карда нишон додастам ки мо чӣ маҳсулотро якҷоя кардастем. Ин пухтупазора духтаро дар рӯзи ид тайёр кардагӣ будам. аз сабабе ки кор бисёр, аз сабабе ки вақт намеёбам барои монтаж кардан, ҳамхел ҳамааш ҷамъ шуда ҳамин рӯз насиби монтаж кардану дар канал мондан буда духтаро. дар ҷа чӣ хеле ки дидем хамири вупи пая тайёр кардем. баъд ҳозир дар рафти видео бо чӣ хел шоколад мекунем ша, чӣ хел крем мекунем ша, ҳамаша шурӯъ карда нишон додагиам. Баъд як салати бо лаззати дигарам дар рафти видео шумо мебинед. Трайфлам шурӯъ карда нишон додагиам, фақат ки духтаро граммоша навистагӣ нестам, барое ки дар канали ман граммош ҳаст. метавонед ки ай уҷа агар шумода дар кор бошад, ай уҷа тамошо кунед. дӯстони азизам, видеоро ки тамошо кардем, ҳатман дастгириро фаромӯш накунед. дастгириҳои шумо пешравии канали ман мешавад духтаро. ҳамин рӯзам бовар кунед, ман видео монданӣ набудам. қатъи кӯдакош тагӣ будам ки яке ҳамхел як комментария омад ки апаҷон, видеои шуморо мо интизорем, видеотонро беҳад дӯст медорем. гуфта комментария навистагӣ будан. бигем ки ан як комментария хел сабаб шуду, мада мотиватсия шуду. бо ман хестам ҳамаи кӯракҳома яъне мондаму гуфтам биё ҳамин видеоҳоро ҷамъ кунам, як видео партом. бо хай айбан як рӯз гузара бо рецепти як салати дигар, урам як салати зебои беҳтаринай барои шумо мемонам. барои ҳамин дастгириро фаромӯш накунед. агар ки бинам дастгириҳо нақс шавад, лайку комментариҳо бисёр шавад, подписатсия кунед. агар чӣ мекунам, тез бо видеои нав мемонам духтаро. дар ҷа боша мо тайёр кардастем бисквити барои трайфл тайёр кардастем. бовар кунед рӯзи ида ҳам хел саросемагӣ да на дигар лопатка истифода кардастам, на ҳичи. ин ҳамин миксер-кати ҳамаша якҷоя карда рафтастам. аку ҳамин пухтупазои ман хел дастам омӯхта шудагиа, барои ҳамин чӣ хеле ки кунам хушрӯ мебирояд. не ки шумо ман тавсия метиҳам ки вақте ки орду ҳамин какао разрыхлителя андохтен, шумо ба лопаткаи резинӣ истифода кунед, беҳтару хубтар мешавад. ман ки хаям хел омӯхта шудагиам чиём, бисёри вақт хаям хел истифода мекунам ман. ҳоле хай дар рафти видео мебинед ки чӣ хел бисквити мо беҳтарин омадагиа. кай саросема бошам ҳам хел истифода мекунам. иқа нозикиёша аҳамият наметиҳам. кай ки мақсад ман ба ҳазур бошам, барои шуморо нишон додан агар видео мекунам, чӣ қадар нозикиёша ман аҳамият метиҳам. дар ҷа боша мо крем тайёр кардем, шефтуката кати сахарни пудра задем. баъд творожный сир андохтам камтар барои ба мазза шуданаш. анам хел бигем ки чӣ кардем, крем мекунем.
осонакай духтаро метавонем ки ҳамо байни ҳамуда чӣ хеле ки гирдоша дидем крем кардем, метавонем ки байни ҳамуда ҷем брезем. ҷемҳои махиёв ҳасте, аммо ба маззаан. Метавонем ки ай ҳамо брезем дар байнаш, бо ба мазза мекунад. мо хай дар рӯзи ид кардем, чӣ хеле ки медонем рӯзи ида ҳама ҳамин намехӯра, ҳамин чизҳои тайёр мекардагимона як ду рӯз серравно мемона. Агар ки мақсад мева истифода кунем ё ки амхали чизҳо истифода кунем, тез вайрон мешавад. Барои ҳамин мо випупая амхе тайёр кардем. И як рӯз пешаи идай, баъд рӯзи ида мақсад болошта мандарин мондагӣ. Барои ҳамин ҳозир нопуррае хеле хеле видео кардам шумода. Ана дар инҷа боша бисквити мо тайёр шид. Чӣ хеле ки дидестен якҷоя видеоро мондагиам, барое ки то хамири випупай тайёр шуд, мо бисквита хамирша тайёр кардем. Вақте ки випупая айдарани духовка баровардем, дарав и бисквита андохтем, то и пухтана креми випупая кардем. Инам хеле хай рӯзи ид ҳаматон медонем ки чӣ хеле рӯза. Я рӯзи хурсандӣ, я рӯзи давода пухтупазкунӣ амхали. Ана ки бисквити моро бинед чӣ хеле мулоими воздушни, ҳам хеле бамазза омадагӣ. Бовар кунед ҳам сочни омадагӣ, ҳам воздушни омадагӣ, ҳам як амхел бисквити бамаззаак омадагӣ. Ман дар телеграм каналам вақте ки ҳамин бисквита монда будам, мо баъди ид намедонам пагаш буд, монда будам ҳамин бисквита. Бисёриҳо рецепт хоста буданд. Ина дар рӯи навор дидем ки мо чӣ хеле тайёр кардем дар як саросемагӣ. Ина барои шумо мондум хай бо рецептча. Кадометон чизеро ки мақсад нафаҳмиден, саволҳо агар ки боша шумо дар комментария нависен, ҳатман ҷавоб метиҳум комментариҳои шуморо. Дар инҷа боша хай қади зани ҳеварум кадестем. Зани ҳеварум хай хамирора дар чӣ андохтестем? Бисквитора дар дарни инами чӣ мегӯянд стаканчикҳо андохтестем. Майс крем кардестам. Хулоса ки қади зани ҳеварум хеле ҳамаи пухтупазакҳоро кардем. Инам хай болошта баъд шоколад мекунем. Вақти шоколад кардана навор кардагӣ нестум ба фикрам духтаро. Барое ки тез пухтупаз кардестем, бо мо ҳам қарам успед карда бо видео кардем. Ин чизҳо ҳамаш дар канали ман ҳастад духтаро. Ай кадомеш ки шумо мехоҳед, ҳамаи ҳамин чизҳое ки мақсад ман дар инҷа тайёр кардестам дар каналам ҳастад. Подробни нишон додагӣ. Дар инҷа боша чайни як сархон чӣ кардем? Трайфл дар он стаканчикҳо кардем. Баъд хеле зиёдтӣ кард, бонам хеле мева андохтем. Дар инаи пластмассако одноразовиякҳо гирифтем. Барои кӯдакҳо, барои ид не, просто барои хӯрдани кӯдакҳо кардем ира. Пурри мева кардемша, барое ки тез мехӯранша. Ана ёша мева наандохтем, барои чӣ ки тез вайрон мешавад, барои ҳамин наандохтем мева. Инам хеле хай дӯстони азиз, ҳазор раҳмати калон барои дастгириҳо, барои лайку комментарияҳо, барои дар канали мо ҳастену подписатсия мекунену бовар мекунен. Ай ҳаматон миннатдорум. Дар канали ман бисёр занҳои меҳрубон ҳастанд, апа хоҳаракҳо, модарон, хеле модарои меҳрубон дорум дар ҳамин каналам ки бисёр суханҳои беҳтарин менависанд. Ай ҳаматон миннатдорум духтаро. Дар ҷои ин салата дидестен, ин салатам натонистум видео карда. Насиб боша як ду рӯзаи ҳамин охирда ҳамин салат тайёр мекунем. Беҳад салати бамаззаи гӯшт катӣ тайёр карда шудаги, ҳам сабзавотҳо катӣ. Беҳтарин салатаи беҳад бамаззаи. Ҳоли барои шумо ман инро тайёр мекунам, видео мекунам. Чанд боре ки мақсад ҳаминро мо тайёр кардем, видео накарда мондаги. Барои ҳамин икарат дар як вақти баҳазурӣ мекунам. Хушрӯбак барои шумо видео мекунам духтаро. И хай дастархони идӣ монай, яъне ми чизҳо ҳоли мондагӣ нестай. Барое ки и шабонае. Баъд як хеле чизҳоро саҳарӣ дар мақсад мемонем. Салатҳоро, ана клубнику, малинаву, бо самбусаву ҳамин чизҳоеро ки мақсад вайрон мешавад, ёша саҳарӣ дамондем. Ба уҷа моҳӣ буда ки амхалӣ. Ҳозир хай суратакоша дар рафти видео мебинем, шумо мебинед. Духтаро агар надонед, телеграм канал дорум, инстаграм дорум. Дар комментария закрепит карда мемонам.
дар уҷарам дастгирӣ кунед, бениҳоят миннатдор мешавам духтаро. Ҳазор раҳмати калон як бор дига ҳаматон дар Аллоҳ нигаҳбонтон боша. Видеои мо оҳиста оҳиста ба анҷом мераса. хурсандам ки дар канали ман ҳастед духтаро. Ҳаматона хосае барои Аллоҳ дӯст медорам. хайр, то видеоҳои оянда. Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. Дастгириро фаромӯш накунед духтаро.